соли 2022 соли таронаҳои нави нигина амонқулова ва рӯи саҳна омадани ёсамин давлатова, ҷодугари меҳринигори рустаму метрои сафар муҳаммад ва ҷудоии мубориз усмонов буд. бӯи борон ва дилбар ду намоҳанги нигина амонқулова овозхони тоҷик танҳо дар 3 моҳи ахир сербинанда ва миёни шунавандагонаш маҳбуб шуд. худи нигина аз ин хушҳол аст. омадомади соли нав ба кулли мардуми тоҷик, ба кулли мардуми дунё муборак бошад. илоҳи соли аввал тинҷӣ бошад, соли ба баракат бошад. зиндагии ҳамаи мо боз аз ин рӯзам бо беҳтар шавад. ёсамин давлатова овозхони ҷавон ҳам аз нигина амонқулова кам наомад ва имсол парвози баланд дошт. соли 2022 ягон тӯйи хурсандӣ бидуни кабутари ӯ нагузашт. ҳарчанд бори аввал ин таронаро гурӯҳи Шамс сароида буд. ин оҳанги мардумии рақсӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ танқиди корбаронро ҳам ба миён овард. аввалш кабутар буд, баъдан як суруди дигар кардам ки бо номи ёри куллобӣ барои мардуми тоҷик ногуфта намонад. ҳамашона дӯст медорам, мардуми хатлон, мардуми рашт, мардуми суғд. меҳринигори рустам овозхони ҷавони тоҷик соли 2022-ро бо таронаи ҷодугар гусел мекунад. ин овозхон мегӯяд ки дар соли ҷорӣ ҳаводорони таронаҳояш афзуд. имсол бисёр маҳбуби дилҳои халқ гардид ва дар муддати 3-4 моҳ ба 4 миллион виw аллакай расид дар сомонаи ютуб. аммо сафар муҳаммади рустам овозхони тоҷик ва бародари меҳринигор аз муваффақияташ дар соли 2022 чандон розӣ нест, ҳарчанд сурудҳояш миллионҳо ҳаводор доштанд. намедонам ин ҷавонӣ бошад чӣ бошад, ман ҳеҷ вақт аз худ розӣ нестам. намедонам максимализм бошад, яъне ҳама вақт мехом бо пешсаф бошам. орзу исоев таронанависи маъруфи тоҷик мегӯяд, дар соли 2022 бисёр ҳунармандони тоҷик тавонистанд бо овозхонҳои кишварҳои дигар ҳамкорӣ карда ва истеъдоди хуби ҳунарияшонро ба намоиш гузоранд. таи ин соли охир хеле теъдоди зиёди ҳунармандони ӯзбекистон таваҷҷӯҳ карданд ба таронаҳои тоҷикӣ. ин як нав инқилоби фарҳангиёни тоҷик низ маҳсуб мешавад, зеро онҳо тавонистанд муҳаббати таронаҳои моро, муҳаббати санъати моро дар дили мардуми ӯзбекистон ҷой кунанд ки теъдоди зиёди хонандаҳои ӯзбекистон дар феҳристи таронаҳояшон ба камиш 3-4 таронаи тоҷикӣ доранд. соли хеле пурбарор буд, чеҳраҳои нав рӯи саҳна омад аз қабили фаррух ҳасанов, ёсамин ва дигару дигарҳо. мубориз усмонов аз ҷумлаи ҳамин овозхонҳоест ки имсол таронаҳои худро дар кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон ба мухлисонаш тақдим кард. барои ман соли бисёр муваффақ буд. сипос барои ҳама. соли 2022 аксар таронаҳои нави овозхонҳои тоҷик на саҳнаҳои баланди ҳунарӣ ва телевизионҳои давлатӣ, балки бештар тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ муаррифӣ шуд. шориҳони мусиқӣ мегӯянд, интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ майдони бозтаре барои таблиғи таронаҳои овозхонҳо хоҳад буд. фазои интернет азбаски озод аст, онҷо ҳар рақаме ки бихоҳанд, масалан ҳунари худро, истеъдоди худро пешкаш мекунанд. монеа нест ва дар шабакаҳои телевизионӣ як нав монеа вуҷуд дорад. ҳарчанд солиёни сол мегӯянд ки на, ҳеҷ монеа вуҷуд надорад, аммо ҳаст, монеа вуҷуд дорад. ҳастанд афроде ки роҳ намеёбанд. масалан касе агар ба ман бигӯяд ки дурӯғ мегӯед ва монеаҳо вуҷуд надоранд дар телевизион, ҳар кас ки истеъдод дорад метавонад баромад кунад. пас суол ба ишон, чаро масалан шабнами сурайё дар телевизионҳои давлатӣ нест? чаро масалан зулайхову меҳрнигору вақтҳои охир меҳрнигор ҳам нест? садриддину соири дигар ҳунармандони бисёр ҳам пешрафтаву ҳирфаии мо сертамошобину сермухлистарини мо нестанд. баробар бо ин ҳунармандон шабакаи интернет дар таблиғи овозхонҳое ҳам хидмат кард ки кору рафторашон дар ҷомеа бо вокунишҳои зидду нақиз рӯбарӯ шуд. дар миёни хонандаҳои пуртамошобини шабакаҳои иҷтимоӣ вале ба ҳамин андоза баҳсбарангез Рафоати Ҷамшед ҳам мебошад ки аз назари суҳбатҳои баъзан дашномдораш ёд мешавад. ин овозхон ахиран дар вокуниши видеоӣ аз ин рафтораш изҳори пушаймонӣ ҳам кард. он ҳам маълум нест дар кадом шароит сабт шудааст. имсол ҳунарманди дигари мавриди истиқболи гарми ҳаводорон Дамирбек Олимов ки бо сабки хоси иҷро ва муҳтавои таронаҳояш аз дигарон фарқ мекард,
дар пайи як садамаи нақлиётӣ риштаи умраш канда шуд. بلندم بودی وای بلا قامت من خم کردی وای بلا